ҳамин маҳсулоти полизӣ самараи кишти дуюм аст ки хеле пурбору серҳосил мебошад. аз он ки замину заминдорӣ барои бошандагони ҷамоати деҳоти зайнабободи ноҳияи рӯдакӣ таҷрибавӣ нест, шояд яке аз омилҳои фаровонӣ низ ҳамин малакаи кордонии деҳқононаш аст. мо шоҳиди чиниши дуюми маҳсулоти полизии тарбузу ҳандалак будем, аммо кор дар дигар хоҷагиҳои деҳқонӣ ранги дигар дошт. масалан дар хоҷагии деҳқонии раҳмоналӣ кишти сеюм парвариш ёфта истодааст. ҳамагии майдони ин хоҷагиро 12 гектар замин ташкил медиҳад. баъди картошкаву пиёз ҳосили помидору бодринг ҷамъоварӣ гардида, кишти сеюм бо риояи қоидаҳои агротехникӣ вусъат дорад. мо ҳар як гӯшаи заминро самаранок истифода бурда 2 киш 3 киш карда ҳосил мегирем. фарзандам ҳам ёрдам мекунанд. ин дим киш карда ҷои картошкада ана карам, гулкарам, ана турб, шалғам корида зиндагимона ҳамин воситаи ҳамин деҳқонӣ пеш мебарем. ҳазор раҳмат ба ин ҷаноби олӣ ки деҳқононро ҳамаша дастгирӣ кардааст. замин ва деҳқонро ташаккур мегӯям. 2 гектари 80 сотик замин дорам. ҳамин самаранок истифода мебарем ҳамин заминора. худоро шукр ҳеҷ кам нестем. агарчи замини умумии корами обии ҷамоати деҳоти зайнабобод 750 гектар аст, аз ин 520 гектараш барои кишти такрорӣ пешбинӣ шудааст. то имрӯз дар беш аз 470 гектар кишти такрорӣ гузаронида шуда, зироат нашунамои хуб дорад. яъне аҳли заҳмати ин минтақа заминро ҳамчун василаи хуби пешбурди зиндагӣ дониста, пайваста дар саҳроанд ва саҳмашон дар таъмини бозорҳо бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ назаррас аст. заминдорони ҷамоати деҳоти зайнобод ноҳияи рӯдакӣ аз ҳар як замин рӯёндани аз 2 то 3 ҳосил ба даст оварда дар заминҳои худ кишти такрорӣ гузаронида истодааст. ҳар як ваҷаби заминро самаранок истифода мебарад ва саҳми худро дар таъмини озуқавории кишвар гузошта аз ҳосили ғундоштаашон дар оилаи худ захира намуда ва аз он дар бозорҳои дохили ноҳия ва берун аз ноҳия шаҳри душанбе бозорҳо бароварда барои мардум пешкаш менамоянд. аз он ки рӯзҳои наздик фасли зарини сол тирамоҳ моро дар оғӯш мегирад, заминдорони ин минтақа барои гузаронидани кишти тирамоҳӣ омодагӣ мебинанд. ирода ки қавӣ аст, умед доранд бо хуб омадани вазъи ҳаво барои рӯёнидани ҳосили дилхоҳ низ имконият даст хоҳад дод. аз ин рӯ барзгарон мувофиқи талаботи аграрӣ кишро ба роҳ монда дар фаровонии дастурхони мардум ҳиссаи муносиб доранд.